13 апрел дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, директори идораи оид ба фаъолияти амалиётии Бонки ҷаҳонӣ хонум Ана Берде ва ноиби президенти ҳамин бонк хонум Антонелла Басаниро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои Тоҷикистон бо Бонки ҷаҳонӣ баррасӣ шуд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сатҳи имрӯзаи ҳамкорӣ бо Бонки ҷаҳониро баланд арзёбӣ намуда, аҳамияти басо хосаи идомаи самаранокии шарикӣ бо онро бо назардошти шароити имрӯзаи афзоиши таъсири манфии омилҳои беруна ба иқтисодиёти Тоҷикистон таъкид карданд. дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо масоили мубрами вобаста ба тавсеяи истеҳсолу содироти энергияи тоза аз манбаъҳои барқароршаванда дар Тоҷикистон ва дар ин замина рушди иқтисоди сабзро муҳокима намуданд. дар ин зимн ҷонибдории Бонки ҷаҳонӣ аз дастгирии ташаббусҳои Тоҷикистон дар доираи рӯзномаи глобалии тағйирёбии иқлим таъкид гардид. дар рафти суҳбат масъалаҳои вобаста ба дигар ҷанбаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии Тоҷикистон, устуворнокии иқтисодиёти он ба хавфу хатарҳои муосир, ҳамчунин ҷалби маблағҳои грантӣ ва имтиёзноки шарикони рушд барои татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки кишвар муҳокима гардид. изҳори боварӣ карда шуд ки Бонки ҷаҳонӣ ҳамчун шарики боэътимод саҳмгузории худро дар амалӣ намудани нақшаҳои минбаъдаи ҳукумати Тоҷикистон дар самти таъмини рушди устувор идома хоҳад дод. Good morning. Салом алейкум, рӯз бахайр ба ҳамаи шумо. Номи ман Анна Берде мебошад. Ман ноиби президенти Бонки ҷаҳонӣ дар оиди масъалаҳои амалиётӣ мебошам. имрӯз субҳ бо ҷаноби оли президенти ҷумҳурии Тоҷикистон як суҳбату муҳокимаи пурмуҳтаво ва конструктивӣ гузаронидем ва мавзӯи асосии муҳокима вохӯри имрӯз ин баррасии натиҷаҳо, натиҷагирӣ аз ҳамкориҳои пурмаҳсули байни Бонки ҷаҳонӣ ва ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ки дар тӯли солҳои зиёд амалӣ карда шуда такмил ёфта. сандуқи лоиҳаҳои Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон зиёда аз 3 миллиард доллари амрикоро дар бар гирифтааст, ки дар он лоиҳаҳо дар самти рушди иқтисодӣ, инфраструктурӣ ва дигар самтҳои рушди ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ мешавад ва ин соҳаҳоро дар бар мегирад аз қабили инфраструктур, рушди деҳа, лоиҳаҳои беҳтар кардани таъминоти об, санитария ва беҳдод. ҳамчунин дастгириҳоро дар самти татбиқи ислоҳотҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешаванд низ мо дастгирӣ пешниҳод кардем ва яке аз масъалаҳое ки дастгирӣ шуданд ин ислоҳотҳо барои бештар ё баландтар кардани нақши бахши хусусӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар ин ҷода бахши хусусӣ яке аз соҳаҳои муҳимтарин барои таъсиси ҷойҳои кори нав ба ҳисоб меравад мебошад. ва ин ташриф барои ман низ як нодир буд, як ташрифи нодир буд, барои он ки дирӯз ман имконият доштам ба нерӯгоҳи барқи обии Роғун ташриф орам. бинобар он ки Бонки ҷаҳонӣ яке аз 9 шарикони рушди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд, ки ба сохтмони ба охир расонидани сохтмони лоиҳаи нерӯгоҳи Роғун низ саҳм гузошта истоданд. барои мо нерӯгоҳи барқи обии Роғун на танҳо барои ҳамчун як лоиҳаи муҳим, на танҳо барои беҳтар кардани шароити зисти ҷумҳурии Тоҷикистон, аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, балки ҳамчунин барои кишварҳои минтақа Осиёи марказӣ мебошад, ки онҳо имконияти ворид кардан воридоти қувваи нерӯи барқи сабз дастрас мешаванд. иттиминон дорем ки ҳамкориҳои пурмаҳсули мо дар оянда низ идома ёфта ба аҳолии Тоҷикистон, ба сокинони Тоҷикистон боз беҳбудиҳо меоранд. Thank you so very much.